Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 18 июли соли 2021 ва пешкаши шумо 17та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хубро аз даст надиҳед. Лайк монед ва дар каналамон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар имконият бошад, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин навори моро дар WhatsApp ва имо ба дӯстонатон поделитса кунед. ва шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шуморо дар кор аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 4 ошона иборат мешавад. Айни ҳол сохтмонаш рафтеста дар 4 ошона. хона бе ремонтаи коробка ва ҷойгир аст дар 9 километр назди масҷиди Мавлоно. Нархаш 122 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. рақамо дар рӯи экрана рақамҳои агентства мебошад. бародаро, офисшон дар Садбаргай. марҳамат, занг занед, чӣ хонае ки мефоратон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар Шамсиддини Шоҳин 42. хона таъмири замонавӣ дошта бо тамоми шароитҳои зист муҳайёст. нархаш 199 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як этаж, як дархона, 6 сотиқ замин. ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. ошхона, ҳамом ва ташноб бе таъмир, яъне коробка мебошад. нархаш 85 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як этажа ҳавлӣ, ду дархона, 1 сотиқ замин. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, пушти бозори Корвон, 7-ум дарвозаш. ба гуфти соҳибаш, хона дар ҳолати хуб қарор аст. нархаш 185 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. ва дӯстони азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман дар каналмон обуна шавед ва ҳамин навора ба дӯстонатон поделитса кунед дар имо ва WhatsApp. ҳавлии фурӯшӣ, яъне дача дар Қайрокум, шаҳри Хуҷанд, як этажа, як дархона, 6 сотиқ замин. дача наздикиёи ҳамин лаби Қайрокум, 50-60 метр то Қайрокумай. нархаш 110 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва и аввал якхонага буд, соҳибаш духонага кардакша. дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. ҳама трезаҳош пластикиай, кришашам 100%. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҷои хуб қарор аст. ориентир масҷиди Такво. детский сад ҳаст, мактаби 23, мактаби 19, клиникаи Яъсуб, поликлиникаи 5, конечкаи маршруткаи 27А, боз супермаркети Амид дар наздикиша. нархаш 179 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. поёни Корвонда ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки аз роҳи Калон 100 метр дурай. сохтмонаш нав саркардагӣ, агар хато накунам котлованша рехтанд. дом 6 этажа мешавад ва сохтмончиҳо падъабой тайёрш мекунанд. канализатсия дора, полни тайёр мешавад. кредитам метиҳанд то 1 сола бо пешпардохти 50%. рақамҳое ки мебинед WhatsApp дорад ва хона боз алишам мешаванд бо мошин.
нархаш 150 000 сомонӣ муомилаам дорад. то 100 000 сомона хона аз шаҳри Бухтар хоҳиш кардан марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ 1.5 сотих замин, 3 дар хона, 1 этаж ҷойгир аст дар шаҳри Бухтар, пештара Қурғонтепа, назди автовокзал. хона бигем ремонт надорад ва нархаш 110 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар 14 микрорайон шаҳри Бухтар. нархаш 190 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар ҷамоати Чимтепа, Коммунизм. Подключ тайёрай дар назди хона мактаб, садик больница ва масҷид. нархаш 200 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар кӯчаи Норакиён, доми 74. нархаш 190 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. боз як хонаи дигар аз шаҳри Роғун, иш аллакай 4 хонага мебошад бо масоҳати 130 метри квадратӣ. масоҳаташ бениҳоят хуб аст. дар 3 ошонаи бинои советӣ ҷойгирай, доми 76. нархаш 207 000 сомонӣ. фикр мекунам варианти бениҳоят хубай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 26 метри квадратӣ, масоҳаташ неки бениҳоят камай. дар якум ошона ҷойгир аст бинои советӣ. доми открытии лестница мебошад, балкони калон дорад, лекин бо оби гарму хунук таъмин аст. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, гимназия, бозор қарор дорад. дуюм ошонадам доранд соҳибаш, лекин нархаш фарқ мекунад. рақамошон дар рӯи экранай, марҳамат метавонед занг занед пурсен. дар 9 километр ҷойгир аст, нархаш 190 000 сомонӣ ва открытый лестница бародаро ҳам қадар минус дорад ки барои кӯдако камтар хатарнок, агар кӯдакҳои майда доштагӣ бошед, бисёре ба давам паранд, хеле хатарнокӣ ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати ҳамагӣ 17 метри квадратӣ, бовар кунем бениҳоят камай. дар 3 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ 4/50. нархаш 160 000 сомонӣ. фикр мекунам бениҳоят нархаш баланде барои хариди хона. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, 3 дар хона, 4 сотих замин, ҷойгир аст дар кӯчаи Ғайрат, заминои навда. Сехонага бо калидори калон, навеси калон барои мошин боз дорад. замина гирдош маҳкамай, нархаш 230 000 сомонӣ ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Домпечат. Домпечат ин маркази шаҳр мебошад, дӯстони азиз, назди Душанбе плаза. духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ
дар 11 шонаи бинои новостройка хона ремонти нав дорад ва дар хона ҳама чӣ ҳастаи медроӣ зиндагӣ мекунӣ, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш 630 000 сомонӣ боз савдоам дорад. духонага аз 82 микрорайони шаҳри Душанбе иҷора хоҳиш кардан. Марҳамат, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 3-шонаи бинои советӣ рӯпарӯи маркази Samsung ҷойгир аст, назди роҳи Калон, болои нотариусда, доми 4 этажа. Соҳибаш мегӯяд, ки квартира тозае ва бо ремонти миёна таъмин аст. 2 советский односпальный кроват дорад, стол бо 4 стул, кухни уголок, плита, тумбочка ва термокс. Хулас чизе ки дар сурат дидестен ҳамон чиза дорад. Танҳо ба муддати дароз супорида мешавад барои оилаҳо. Нархаш 1800 сомонӣ ҳар моҳа. Ин арендаи бародаро, иҷора дар 82 микрорайон. Ва ин буд охирон хона дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. Ягон пешниҳод бошад бародаро ё ки мисол дар бораи ягон мавзӯъ хоҳен видео бирорем алоҳида, марҳамат дар комментария нависен. То боздид, барори кор шумода.